ассалому алайкум дӯстони арҷманд, мухлисон ва ҳаводорони футзал, ҳамаи онҳое ки ба ин нави варзиш таваҷҷӯҳ доранд, онро тамошо мекунанд ва тамошои бозиҳои футзал ва се хойлавакай ҳастанд дар имконият барои футболбозони қирғиз ва мутаассифона ҳамон бозигаре ки гуфтам хеле хавфнок аст. Капитан мазу тӯбро гирифта ба задани гол даст мебарад Ерисбек Кизи. имконият барои зарбазанӣ вуҷуд дорад. Зарба ва гол. таваҷҷӯҳ мекунем бори дигар. пас бақиб имконият барои зарбазанӣ, зарба зада мешавад ва мутаассифона голи дуввум вориди дарвозаи мо мешавад. имрӯз танҳо аз фосилаи дур зарба зада мешаванд ва ин зарба бо гол анҷом меёбанд. голро ба самар расонд ин Нурсулло Мирзакулов аст. мебинем бори дигар чӣ гуна ӯ зарба зад. зарбаи навбатӣ ба тарафи дарвозаи мо ва боз як голи дигар инҷо зада мешавад ва бозам ҳамон бозибу Ерисбек Кизи. мебинем ки чӣ гуна ӯ тӯбра боӣ кард бо пои чап. пас ба канор имконияти хуб барои задани зарба ва гол инҷо зада мешавад. гол зада мешавад дӯстони азиз. метавонем бори дигар мутаваҷҷеҳ шавем ба тарафи ҷунона Қурбонова. тӯбро мегиранд футболбозони қирғиз. вазъияти хавфнок, зарба ва гол. Мадина Ризбекова хеле наздик буд ин навбат ба задани гол бозигари қирғиз. ва ҳамин тавр бозӣ ба анҷом мерасад дӯстони арҷманд. дастаи Қирғизистон ғалабаи дуюми худро дар мусобиқаи кафа байни бонувон ба даст меорад. ба миён омаданд ва умуман айни замон гӯем ки як қуввати бозӣ пайдо шуда истодааст дар футзали занона. бозигарон